фарз кунем ки қадами қурбон директори тоҷик филм шавад чӣ мешида бошад тоҷик филм дар ягон пешравӣ мешавад дар ҳамин почаҳомон агар шочик бичаспонанд ҳар як километраж як сомон шавад оиди ҳамин чӣ фикр дорем рафтем бо дили пур биё сёмка ҳастай мо салом алайкум бачаҳо қати рустики кал короче драндози савмес на пранк карданем короче мо тамошо кунем вай моя съёмка кадестай фақат моя съёмка ки я съёмка накун салом алайкум ба тамоми подписчикои канали UGP Ҷавлон. Айни ҳол дар боғи фарҳангӣ фароғатием. Социальный ролик ва пранк съёмка карданием. Ва бародаро хоҳиш мекунам тона дар комментария як ссилка мемонам дроен ба ҳамун ссилка мақсад регистратсия кунен ё кадоми бозингар боша бозӣ кунен. Бозингар набошен ё дроен 10-15 сония дар ҳамун сайт бестен и дастгирии моай. Агар шумо подписчики ҳаққонӣ бошен дастгирӣ кунен. Пас дар оянда шумо мебинед ки мо дар тамоми минтақаи ҷумҳурии Тоҷикистон пранкҳои беҳтарина сабт мекунем. Айни ҳол мо дар дастгирии шумо зарур ай бародаро хоҳиш мекунам илтимос як бори дигар ҳама ҳамин проект агар мо дастгирӣ кунем бо ёрдами подписчико ояндада ҳамаш хуб меша. Ҳозир мо социальный ролик пранка съёмка мекунем. Шумо қафо намоне ҳамроҳи мо бошед. Салом алейкум. Бачаҳо чӣ хеле? Созе саломатӣ хубай? Чӣ хеле ки медонед дар YouTube канал дорем UGP Ҷавлон ва социальный роликай. Мехоҳем фикри хитона фаҳмем. Дар ҳамин моҳи шарифи Рамазон ҳолтон чӣ хеле аввал пурсиданӣ? Соз наша шукри Аллоҳ аввал ба ҳама мардумони ҷумҳурии Тоҷикистон сиҳатӣ мехоҳам ва дар ин моҳи шарифи Рамазон ба ҳамаи онҳо умри пурбаракатро таманно дорам. Ва мехоҳам ки ҳамин моҳи шарифи Рамазон барои ҳама табрик тансият гуфта ба онҳо хонавободӣ ва умри дароза таманно дорам. Саломат бошед. Ана ки мо як бозиам бигем хато намекунем. Фарз ки дар ҳамин пои одамизод шочик бичаспонанд. Ҳар як километр як сомонӣ боша. Мақсад ҳамин раҳгардии мо пулакӣ шава дар оянда. Чӣ кор мекунӣ худ? Раҳнама мегардем. Чӣ кор мекунӣ? Камера мегардем. Мажбурам я велик бигирем. Салом алейкум. Созе бобоешон? Хуро хубай. Ама соз. Ва ҳамин YouTube да канал дорем. Социальный ролики санҷишӣ мақсад видеои санҷишӣ кардесем. Ай ҳар як шаҳрванд пурсидесем. Аввал пурсиданем дар моҳи шарифи Рамазон чӣ ҳол дорем? ҳол сада. Ама хубай. Ҳама сада. Ана ки мо як шаҳр дорем як бозиай. Дар ҳамин почаҳомон агар шочик бичаспонанд ҳар як километраж як сомон шавад оиди ҳамин чӣ фикр дорем? Агар кори нағз боша майлаш ясм шава, кори савоб боша мерем ясми. Леки кори бад боша намерем. Мақсад на фарз кардем шумо неми роҳ гаштесен. Фаҳмидум тоқи, фаҳмидум. Ҳар як шаҳрванда километражиш як сомон шава. Агар ма маънои гапта фаҳмидам, агар ки кори савобу соз боша мерем як сомонӣ. Леки кори бад боша не. طوری اصلا آدمیزاد هر خیلی آدم هست که پیاده نمیفروشه گشتن این ما مثال میگردیم اینا مثال نمیجازی ما تا خانه برم 1 کیلومتر زود میشوه یا سون اوسون یا یک برای سلامتی نه ما برای سلامتی خودم اگر این سون برای کار خیلی برم معلوش میگرده 2 هفته ناس نمیکشیم یاسمی امی پلی ناس کاری خیر نمیتیم کیسه اگر کاری خیر نباشه گپ نیست که سلامت باشین گپ نیست باشین камера ифтор мекунем иншолло насиб як ҳамин 2-3 каси дигар ҳамаи барномамона то охира барем шумо да барори ко гап нест бовешин гап нест бошин як саволи дигар дорам фарз кунем ки қадами қурбон директори тоҷик филм шавад чӣ мешида бошад тоҷик филм дар ягон пешравӣ меша мисол як гапое мега ки дар хотираи мо ҳама мемона мега ина
силхи болҳот мегам хал мегам як гапой меяки ам пистолет чама гирам ара тупид мекна ами гап темаш дагай бахтолум сари поворот ай мегаку Ҳаман иштагай. Давно надидем та на как обычно чхели мегам так Рустами Калома. Представить ки қадами Қурбона агар директори Тоҷикфилмонанд. Твоё мнение? Ич мегира блогерора бепул мекунад, чтоб съемка кунад. Кино хеле чиста варианти тоҷик стайли девонаги мешава. Главной роли Мино мешава Шабнам ва Фалон ва гайраҳо. Хайни штагай. Представить кун агар да ами почомон счетчик бичаспонанд. Ҳар як шаҳрванда счетчик бичаспонанд. Ами за каждый километраж як сомон шавам. Хали як система броя агар. Фикрите. Хеле система на броя, неки броя. Мо мардум да пеши қонун фақат сар муахам мекунем. Любой хида фарқ надора кадом давлат да боша. Худ Тоҷикистон, худ дигар давлат. Хеле намешава, не ки агар шава. И идея. Навҷада. Яки нагирад идеята. Навҷада пацан мега ака бабелик мегарде дига. Опа, русский груша и бетон, дай борушку. Рафтем, братан. Бзанем, ха? Я зали на уйка дестем, братан, ҷон. О, ҷамондан бесплатно я гуфтам. ки гуфтам бисмилlah Инам бёна, кияи бародар? Я, кия? айма Та, ты кияи? айма он набуд дорум Бодори хай бё барем, аму ҷамон ишамай. Хай бё ишам барем. хасарашто Я мистай, ба. Мефрӯшӣ? о Чанда? Мефрӯшӣ? охи Чанда? хай рафтем пеш гамзам унҷо чанд Рафтем. Ана Тоҷикфилм гуфтае ки блогеру, реперу калхозан. Оида ами чӣ гуфтани? не реперо калхоз нестанд реперо мисол ва ё завқ доранд ва ё шавқ доранд ҳами созтар мешава ки ҳами репора сиёмкаи соз кунанд гапҳои дашном назананд бахусус батлеро да батлешон мегам ман любой батле акаи сиёпа мерам эке ва дадай шаҳри химона мерам ма тамошо мекунем хали гапҳои мундариҷа мегам ба хиёлам чениу хади ӯ репер нестай не ки ҳама хоҳиш дорем ки хали канта хали сар формаи соз пушанд мисол чихе бигум ришошона бигиранд мӯи сарашона ба тартиб дуранд гапҳои дағал назананд хали созтар ама мисол барномаи шуморо тамошо мекунем шумо судид мекунед барномаро ма шумо да гап надорем шумо да акай слим да профессор м да элен да акай ҷавлонаи шумо да мисол ма шумо да гап надорем шумо честни судид мекунем Гап неста, шумои ваҳдате бачо? не немшаҳад Гап нест, саломат бошӣ. Ягон хел пастанова нест, чиста якум одаме ки мо қапидем, нав гуфтем салом мекунем, акай ҷавлон чӣ хеле гуфт. Хай боше на бачо, гап нест. Хоб, давай. Стёпа братан зинда бош мо барои худ дами канал демди надидагем та манучере ке ван ҷои шаҳри Бағдод Гап нест, боше бачо. Гап нест. Гап нест, боше бачо. Салом алейкум бачо, қати рустики кал короче драндози. Саумест на пранк карданем, короче мо тамошо кунем. Хафо намонем, хай ягон чӣ гуфтанӣ боше? Кал ягон гапи гуфтани надорам. коргарошон бисёр аҷа намешава гирифта фаҳмидӣ? Чанд минут бастаи то? Эно простоя бигирем, бо ягон чӣ гирем ту што? Дастункат медроя?
Ану сумкара. Чиба? Просто бабай парфюм барам. Чхе? Окей, я нагзарам бабай парфюм. این یگون اپارات های Хай ҷигам нест. Ҷигам нест то хе аппарат чиз худмона. Ман дох чиз худмона бурсарош. Чӣ бояд кунем апамо? Просто бурсари набрад напои. Не хай намекунем, мода намефора кардам. Барои ки намефорам оно. Аму хе. Бача сумка парфюм. Хай значит як ягон мотив дошт охе. Чӣ ба дар омадан да промадан да намекардем. Раз дил то айфтон куша. Дил мо қапыр нест, ҳаму хотир. Биё рафтем, саломат бошем апа. Рафт. Аве чӣ кардем? Сароне. بله в итоге бародару дромадем де факто то хурдем гаштем одамо рости гап нормально реагировать кардан но хай яды момент буд ай қафому яды кас омадак спокойно мешавад дромадан ягон чиза бровардан реально ина рустам Спокойно, спокойно. Ну хе, на дуня. Без. Ходишь меня, всё. она диди охранник короче моя партов тест ему сумкара ай боло партов Съемка, факат съемка. А? Я бош мо бинем братан. гафлес Я бош бинем. Чиба мебинем? Ак назар назар. Мера проблем. рафте ботили пыр Биё съемка. биё съемка астай бо ина моя овардан обратно на бедруи Ай охи ягончи. Ягончи гирифта бошам. Ира чиша шогирда додум брафта гош. Ё не? Вот допустим. вай моя съемка каде стай фақат моя съемка ки я съемка наки Беги участвам да зам. фақат моя съемка ки мо личности хидмай ой на моя съемка ки личности хидмай ма хидмат съемка мекунам па ма О, ме гледа ютуб мепартуину. личности хидмай тамом меоф ягончи Бахшиш. моя сайр гашт кадем ягон тамом ягончи гум шид всё тамом мо апара ором ку тамом 100% саломат боши ёрдам кунам гап нест омаде کم شده که اومده مسکو اومده ما دیگه تمام شد نمیکنیم یه ده интернетиш безебай بیجن خیلی آریم میلیون я کار میکنیم подписчика این همه مخلص شما که нест гап нест саломат хай бачаҳо хеле ки тамошо кардем якдам хеле саволо чиса эксперимент кардем ма боварӣ дорам ки шумо дастгирӣ мекунен ҳамун ссилкада медроен поддержат мекунен иншолло агар договор мо туғри гирифт хай медонед ки мо сағираи жмот нестем як рӯз диде кулоб даем пагаш диде хуҷам даем пагаи дигаш диде помир даем ҳаме расход мекунем хеле ки меган даход ютуб онакуқа нестаю просто ай реклама вақти суми нағз ки омад мо сарфш мекунем дар роликомон то ки шумо тамошо кунена ҳаловат барем барои ҳами пранк социальный ролик бачаҳо чӣ хеле ки гуфтем ҳами сар када будем давом мекунем фақат поддержкаи шумо дар кора саломат бошед